дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. соли 2024 шаҳри душанбе мизбони шӯрои байнидавлатии обу ҳавошиносии иттиҳоди давлатҳои мустақил мегардад. танзими маъракаҳо заминаи беҳдошти сатҳи рӯзгори мардум. дар саразм пул месозанд. аз ҳар қитъа замин босамар бояд истифода бурд. мунтахаби тоҷикистон дар бозии санҷиши Гонконгро шикаст дод. соли ҷорӣ пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе мизбони баргузории ҷаласаи 35-уми шӯрои байнидавлатии обу ҳавошиносии иттиҳоди давлатҳои мустақил мегардад. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. ин тасмим зимни ҷаласаи 34-уми шӯрои байнидавлатии обу ҳавошиносии иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон баргузор гардид тасдиқ шуд. дар кори шӯрои байнидавлатии обу ҳавошиносии иттиҳоди давлатҳои мустақил 10 мамлакати иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил аз ҷумла Арманистон, Озарбойҷон, Беларус, Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, O'zbekiston, Туркманистон, Молдова ва Федератсияи Русия иштирок менамоянд. инчунин ҳайатҳои Созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ ба сифати нозир дар кори ҳамаи ҷаласаҳои шӯро иштирок менамоянд. бояд гуфт ки шӯрои байнидавлатии обу ҳавошиносии иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳанӯз соли 1992 тибқи созишнома дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи обу ҳавошиносӣ барои ҳалли масъалаҳои қабул ва истифодаи иттилооти обу ҳавошиносӣ барои пешгӯии равандҳои обу ҳавошиносӣ, таъсири онҳо ба муҳити зист, таъмини мақомоти идоракунӣ ва аҳолӣ бо иттилооти саривақтӣ ва огоҳиҳо аз сар задани зуҳуроти табиӣ таъсис дода шудааст. дар ҷаласаи комиссияи доимии танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ки таҳти раёсати раиси комиссия раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо иштироки раисони ҷамоатҳои деҳот маҳаллаҳои шаҳр баргузор гардид барои кам кардани хароҷоти маъракаю маросими гуногун ва ба ин васила баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум ибрози андеша карда шуд. дар бораи фаъолияти комиссия дар соли 2023 ва вазифаҳо барои соли ҷорӣ муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода гузориш дода ироа намуд. гуфта шуд ки соли гузашта дар шаҳр 2759 маъракаҳои гуногун ба қайд гирифта шуда ба рафти баргузории онҳо 144 комиссияҳои доимии шаҳрӣ назди ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳо, ташкилоту муассисаҳо назорат бурданд ва дар ин муддат 22 ҳодисаи риоя нашудани муқаррароти қонун муайян гардида гунаҳкорон муҷозот шуданд. раиси шаҳри Панҷакент таваҷҷӯҳи аъзоёни комиссия, раисони ҷамоатҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр, комиссияҳои ҷамъиятиро ба роҳандозии беҳтари назорат ба баргузории маъракаҳо, пешгирии риоя нашудани қонун, таҳияи нақшаи мукаммали фаъолият дар соли 2024 ва дигар масъалаҳои вобаста ба татбиқи қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намуд. сокинони деҳаҳои Ваҳдат, Абдусамад, Кӯҳдоманд ва Чиларчаи ҷамоати деҳотӣ саразми шаҳри Панҷакент тасмим гирифтанд болои сои селрав ки аз паҳлӯи ин деҳаҳо убур мекунад ва роҳ аз тариқи он мегузарад пул бунёд намоянд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр ва саҳмгузории сокинони ин деҳаҳо ҳоло дар ин мавзеъ бунёди пули мошингузар ба дарозии 18 метр ва бараш 5 метр бо тариқи ҳашар идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид аз рафти сохтмони пул бо зиёда аз 100 нафар сокинони деҳаҳои ҷамоати деҳоти Саразм ки дар ҳашар иштирок доштанд суҳбати озод анҷом дод. ба онҳо барои ин ташаббус сипос гуфта нуктаҳои асосии паёми пешвои муаzzами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакатро ҷиҳати ободу зебо намудани маҳаллии зист ва муҳити атроф шарҳ дод. бояд гуфт ки ҳоло бетонпӯш намудани фарши пул идома дорад ва сокинони деҳаҳо иброз намуданд ки баъди анҷоми сохтмони он барои мумфарш намудани роҳ низ иқдом мекунанд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Саразм бо рафти бунёди токзор бо усулҳои ҳавозабандӣ дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди нисо шинос шуд. инҷо бо ҷалби мушовирон дар 5 гектар замин токзор бунёд мешавад. дар ин замин ниҳолҳои навъҳои гуногуни ангор шинонида ҳавозаҳо гузошта барои обёрӣ чоҳи амудӣ низ кандаанд. дар рафти боздид ҳамчунин рафти сохтмони гармхона дар деҳаи Меҳр, тоза кардани каналу ҷойборҳо,
истифодаи заминҳо, дигар корҳои омодагӣ ба мавсими кишт мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. натиҷаҳои боздид ва масъалаи истифодаи босамараи замин дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродӣ бо иштироки фаъолон дар толори ҷамъияти деҳот баррасӣ гардида, ба онҳо ҷиҳати истифодаи оқилонаи ҳар қитъа замин, ҷалби соҳибкорон барои обёрии заминҳои лавмӣ ва бунёди боғ дастурҳо дода шуд. тими мунтахаби тоҷикистон дар бозии санҷишиаш яккачини Гонконгро шикаст дод. ин дидор бо ҳисоби 2-1 анҷом ёфта голҳои ҷониби тоҷикистонро Рустам Соиров дар дақиқаи 25 ва Шаҳром Самиев дар 51 дақиқа ба ҳадаф расонинданд. вохирии дастаҳо дар варзишгоҳи ба номи Шах Заид дар Абу Забӣ баргузор шуда, дар ҳоли яккачини тоҷикистон таи чанд муддат дар ин ҷой тамрин мекард. бояд гуфт ки ин бозӣ дар доираи омодагӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2023 дар доираи ҷамъомадии таълимиву тамринии Абу-Даби як бозии санҷишӣ анҷом шуд. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.